با مقصدی baland намудани ҳунаромузи ва эҳёи ҳунарҳои милли даври вилоятии.Озмун беҳтарин Дастурхони Наврӯзӣ ҳафт син ва ҳафт шин дар гимназияи рақами 2 ба номи Саидхоҷа Ӯрунхоҷаеви ҷамоати Унҷи баргузор гардид. Озмун дар ду давр сурат гирифт: даври якум шаҳрӣ ё ноҳияви ва даври дуюм вилоятӣ. Дар даври вилоятӣ довталабони 14 шаҳру ноҳияҳои вилоят аз қабили Хуҷанд, Б.Ғафуров, Зафаробод, Масҷоҳ, Панҷакент ва дигар шаҳру ноҳияҳо ширкат варзиданд. Шартҳои озмуни беҳтарин Маликаи Наврӯзӣ баҳодиҳӣ аз рӯи ҳусни зебо, қадди расо, гесӯи дароз, пироҳани мувофиқ ва шинам ки тарзи духти муосир дошта бошад, қироати шеър дар васфи Наврӯз, истеъдоди ман, намуди рақсҳои аҷдодӣ ва базми гулҳо.Ногуфта намонад ки дар ин озмун довталабон хонандагони синфҳои 7-11 муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ки ғолиби даври шаҳрӣ ё ноҳиявӣ гаштаанд ширкат варзиданд. ҳар муассисаи шаҳру ноҳия дастурхони Наврӯзии ҳафт син ва ҳафт шинро орост, ки дар он бояд 7 маҳсулоти бо ҳарфи сини арабӣ оғозшаванда мисли себ, сабза, суманак, сабзӣ, санҷид, самбуса, сирко, ҳафт шин ҳам мисли ҳамин маҳсулоте ки бо ҳарфи шини арабӣ оғоз шавад. Дар дастурхони ҳар шаҳру ноҳия таомҳои миллию қадима мисли қурутоб, шакароб, оши палав, нонҳои гуногун, угро ва дигар намуди таомҳо ба назар мерасед. Масалан, дар дастурхони шаҳри Панҷакент нониро гузошта буданд ки мувофиқи нақли онҳо онро дар рӯи санги тафсон омода менамоянд. ҳайати ҳакамон барои ошноӣ пайдо намуд